салом дӯстон, айни замон бозори трансферӣ дар Аврупо аз дилхо бозори Тоҷикистон дида пурғавғотар аст. Дастҳо рӯзе даҳҳо бозингаро моли ин бозор мекунанд. Мо ҳам имрӯз ба ин бозор ворид шудем ва дидем ки Барселона вақтҳои охир дар ин ҷо чандон фаъол нест. Биёед бинем барои чӣ. Дӯстон, бисёре аз шумо хабар надоред ки мо дар телеграм канали барстратежӣ дорем ва дар он ҷо ҳар рӯз қариб аз 20 хабар зиёд мебарояд. Албатта ки дар бораи Барселона шумо низ метавонед ин хабарҳоро бо дигар мухлисони Барса муҳокима намоед. Ссылкаи телеграм канал дар описанияи ин видео. Акун дар ягон ҷо баъз уршинед, мо бошад сар мекунем. Роналд Араухо аз умраи бозингароне мебошад ки Барса нияти фурӯхтанашро надорад. Фурӯхтан чеки Барса омодааст, ҳатто маоши ӯро бардорад. Бобои ғулом мегуфт худо дият фамилията намепурсад. Рости шартномаи Араухо ҳанӯз то соли 2023 қурр дорад, аммо роҳбарияти клуб дар мавриди идомаи ҳамкорӣ бо ӯ гуфтушунидро оғоз кардааст. Фақат ин ҷо масъала ин аст ки мавзӯи идомаи шартнома бо Араухоро Барселона бадтар хоҳад дид, зеро айни ҳол аз ин дида корҳои зарурӣ дар пешанд. Аслан фарқаш Ccылкаи мебинад. Муҳим ин ки ӯ медонад ки ин ҷо бозӣ мекунад ва ҳам пули хуб мегирад. ба назар чунин мерасад ки қиссаи Ильяш Мориба ва Барселона дар тамдиди шартномаи нав ба анҷом мерасад, зеро ба гуфти Мундо Депортиво ин масъала то рафтани Барса ба Олмон бояд ҳалли худро ёбад. Аз рӯи хабари ин расона Барселона омодаи нигоҳ доштани Мориба дар даста мебошад. худи Мориба ҳам барои истодани худ зид нест, аммо чанде пеш ин масъала ранги дигар гирифта буду ҷонибҳо ба қавле ҷанҷол доштанд. Барселона боварӣ дорад ки Мориба барои бастани шартнома барои 3 сол бо ҳамин маош розӣ мешавад. Дар ин сурат Барса омодааст ки маоши ӯро баландтар бардорад. Ба он ки Барселона омодааст маоши Араухо ва баъдтар аз Морибаро бардорад, ба назарам Лапорта аз куҷои умеди пули калон дорад. бародарон, чӣ хеле ки медонед Барселона ба Олмон сафар кард то ин ки дар он ҷо бо дастаи Штутгарт бозии дӯстона гузаронад. Барои бозам шавқовартар гузарониндани ин бозӣ шумо метавонед аз хизматрасониҳои 1x истифода баред. Дар он ҷо ҳамвақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст ва ҳамчунин нафароне ки ҳоло регистратсия накарданд дар аввалин пардохт бо промокоди барстратежӣ метавонанд соҳиби $100 бонус шаванд. Ссылкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Массимилиано Алегри сармураббии Ювентус дар нишасти матбуотӣ ишора ба баргашти Миралим Пьяниш ба Турин кардааст. Ӯ гуфтааст ки мо Роналдо дорем ки аз дур зарба мезанад, Дибала дорем ки аз наздик ва интизори боз омади як нафари дигар ҳастем ки ҷаримаҳоро хуб иҷро мекунад. Аслан қиссаи баргашти Пьяниш ба Ювентус мавзӯи нав нест. Ин мавзӯъро мо ҳам борҳо гуфта будем. Пьяниш дар Барселона худро наёфт. Куман бошад ӯро ҳамчун бозингари захиравӣ истифода мекунад. Бо омадани бозингарони нав бошад умеди Пьяниш барои баромадан ба майдон қариб ки канда шуд ва ӯ аз Барса рафтанро афзалтар медонад. Алегри бошад ба баргашти ӯ на танҳо ки зид нест, балки сахт хоҳишманд аст. Тоҷикҳо як мақол доранд ки мегӯянд шуд лалмӣ нашуд обӣ. Ин мақол айни замон ба ҳолати феълии Антуан Гризман ва Барселона сахт рабт дорад. Ҳозир мефаҳмонам. Гап сари ин ки Барселона бо ҳазор роҳ восита хост Гризманро фурӯшад ё иваз кунад. Бо Соли Атлетико, бо Дибала Ювентус. Хулас ҳамаашро худатон медонед. Аммо нашуд ки нашуд. Ӯро на ба ПСЖ, на ба Сити фурӯхта шуду, на иваз карда. Ино ҳама вариантҳои лалмӣ буданд ки Барса дар нисбати Гризман истифода кард. Чун диданд ки нашуд, варианти обиро пеш гирифтанд. Яъне Барселона бо Гризман дар мавриди мондани ӯ дар даста оғоз кардааст. Фақат ин ҷо бояд бозингари фаронсавӣ аз баҳри пули калон гузарад. Бояд гуфт солна Антуан аз ҳамёни Лапорта каму ғам не 35 миллионакро кам мекунад. Акнун то куҷо Гризман ба ин розӣ мешавад маълум нест, вале ба назарам ҳардуи тарафам дигар роҳ надоранд. эҳтимол яке аз топноктарин ситораҳои Барса Жорди Алба метавонад ин тобистон дастаро тарк кунад. Гап сари ин ки Жорди ба пешниҳоди нави даста оид ба кам кардани маоши худ розӣ нест. Гапа бин ки розӣ мешавад ки боз ӯ шавад. Албатта сину соли ӯ имкон намедиҳад ки нозу нузи бисёр кунад, аммо ӯ аз баҳри чанд миллион аз маоши 12 миллионаи худ гузаштанӣ нест. Дар ҳамин давраи бепулӣ Лапортаро фаҳмида мумкин, аммо вақте маоши Араухо баланд бардошта мешавад, чаро аз ӯ бояд пас шавад. Ҳарчанд ки гуфтам ки фарқи сину соли Жорди ва Араухо фарқи сину соли ману бобои ғулом аст.
дар поёни ин нашр дар бораи баргузории маросими споридани тӯби Тиллои хоҳем гуфт. Френс Футбол тасмим дорад ба якборагӣ 2 ҷоизаро имсол ба соҳибонашон супорад. Чунончи маълум, соли 2020 ба иллати пандемия ин маросим баргузор нагашт. ҷои шубҳае нест ки ҷоизадори тӯби Тиллои дар соли 2020 Роберт Левандовски аз Бавария мешавад. Соли пор Левандовски ба ҳамон рукну паҳлӯ сазовори ин ҷоиза буд, аммо имсол дар аввал довталабон хело зиёд буданд. Рости ғайр аз Роналдо, Нголо Кантеи Челси, Мбаппеи ПСЖ, аммо ба назар чунин мерасад ки тӯби Тиллоиро боз Месси мегирад. Инҷо шаҳру баёни дигар лозим нест. Барои имрӯз тамом. Шумо андешаҳои худро нависед ки ба назари шумо ки аз ҳама сазовортар аст дар гирифтани ин ҷоиза. Барои таваҷҷӯҳатон як олам сипос. Бо шумо буд мисли ҳар вақтам Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.